Ассалому алайкум, апои азиз, ховарони азиз, хуш омадед ба канали ман, меҳмонои нави канали ман. Касоне ки дар ҳамин канали мо нав меҳмон мешавад, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед дӯстони азиз ва лайк бонданро фаромӯш накунед, ё ки дизлайк, фарқ надорад, неки дастгирӣ кунед. Апои меҳрубон, видеоро тамошо кунед. Чӣ хеле ки шумо дидесен, дар ин ҷо бошад ман чакчак тайёр мекунам. Ба ман 3 дона тухм даркорай, 1 қошуқча сода даркорай, камтар намак даркорай ва орд. Дӯстони азиз, мо ҳамашонам хеле лаб мезанем, ордро амро мекунем, хамирмона мехелем сахта ки хушрӯ мебонем. Я 20 дақиқа дам бигира хамирмон. Чӣ хеле ки шумо дидем, дар инҷа малакаи хамира хеле дам, мебонем я 30 минут дам бигира. Дӯстони азиз, баъд хамира зуволамона тунук мекунем, хушрӯ майда мебурем намхел. Дӯстони азиз, дар инҷа бошад аз ман хамира тунук мекунам. ҳар яке мо шумо медонем, хамири чакчак беҳад сахтай, хеле қина тайёр зуволаро тунук карданаш. Дар инҷа бошад дӯстони азиз, ман намхел зуволаро тунук кардам, намхел борик борик мебурем. Мефордам бо амхел бибурем, ман хеле хостам нихел ҳамашро намхел ҷамъ карда бибурем. Осоне вақте дар руған медозӣ, ҳамаш озод уй мешаванд худчон. Дар инҷа руғани мо ҷӯшид, нама дохтам зуволачора. Чӣ хеле ки алака дидем, уже тайёр шид чакчаки мо. Дӯстони азиз, дар инҷа бошад ускушони молоко қатъи мо мекунем, бе сиробу бе асал, фақат тоқами ускушони молоко кунҷид. Ҳамашро арала карда дар лаган мегирем. Дӯстони азиз, осона, кайра ҳамаи мо метонем. Камтарам хел чакчак кардем. Дӯстони азиз, бо мо бошед. баъд дар инҷа назмоиро дар лаган мевардорем. хушрӯ беҳад мяхки хушрӯ, ба мазза омадай. Дӯстони азиз, мо дар лаган вардоштем. Дар инҷа бошад дӯстони азиз, камтар орзуқ мекунем. Ба мо 1 коса руған даркорай, 1 коса об даркорай. Мо чини мегем, бисёри ҷо дахе коса меган. Я чини руған, я чини об даркорай. Дӯстони азиз, ва ор даркорай, 1 қошуқи калони калонам нестед, ним қошуқай намак, 1 қошуқча сода даркорай. Дӯстони азиз, ин рецепти орзуқа ма як кас гуфтагӣ, боз ма ба рецепти ҳамон мекунам, ку чӣ хел меома бошад. Дӯстони азиз, мо руғанро ҷӯш мекунем, баъд дар орд амро мекунем руғани ҷӯшро. баъд оба, чӣ хел ки дидем, ман намака қатъи сода арала кардам. озима дар рӯи пилта руғани ман ҷӯша ҷӯшидагиай, озима дар орд мерезам. хай тамошо кунед акро дӯстони азиз, ку чӣ хел меома бошад. ин руған ҷӯша, вақти бо орд арара мекунем. орзуқи резонаки хушрӯи чӣ меояда, чарсак. намхел дӯстони азиз, ман руған ҳамаша намхел рехтам. вақте ки диден ордмон камай, бо орд арала мекунем, то ки ҳам чини оба мо амро кунем. дар инҷа бошад орди ма хеле камтар аст, ман об арала мекунам, баъд бо орд мекунем. дӯстони азиз, намхел хушрӯ бинем чӣ хел шид. ман якум бора хеле орзуқ кардесам, хай мебинем ку чӣ хел орзуқ меома боша. агар ма ба чӣ хидмат бонасиб бошад, байд гардака мекунем. мо камтар ову руғанам хел мегирем, камтарак не ки дрожжа амро мекунем, бисёр не камакак.
ҳамашро хел мехелем хушро. Ирани я ним соат вол ма мебонам то корома мекунам ва рост мекунем ки сода дора. расида намерасам хел мебонем места ним соат вол нам хел дӯстони азиз 4 зувола чашид хел дароз мекунем мебурем. ва тирб шакар қати намхел мешакем дӯстони азиз. давомашо хай бо тамошо кунед. дар инҷа бошад дӯстони азиз дар рӯғани ҷӯш мо ҳамроҳ кардем. чӣ хеле ки шумо диден орзуқимон ҳама хел Салам алейкум. Я обязательно.